салому алейкум дӯстони азиз. имрӯз дар мавзӯи векторҳо чизои осон мефаҳмонем. Якум дӯстони азиз, вектор чист? Вектор порчаи самдорро вектор меноманд. Масалан, мо порчаи АБ дорем, самт дора, яъне ки направление дора. Ҳаминро вектор мегӯянд. Акнун вектор чӣ дора? Вектор дарозӣ дора. Дарозии вектор АБ-ра ҳамчун модули АБ ишора мекунем. Акнун вектор коллинеарӣ чист? Агар ду вектор параллел бошанд, масалан, вектори АБ дорем, бо СД дорем, СД. Агар ки АБ параллели СД бошад, ё ин ки иҳолати АБ дар давоми СД бошад, масалан ихе бошад, ё ин ки дар ҳамин хатте ки АБ аст, СД ҳам ҳамин хатда бошад, ҳамин ду вектора коллинеарní мегӯянд. Бо вектора ҳарфҳои хурдқатӣ ишора мекунем. Масалан, ё метавонем ай майдақатӣ ишора кунем. Вектори А бигӯем. Акнун вектори воҳидӣ чист? Вектори воҳидӣ гуфта векториро мегӯянд ки дарозиш як ай. Биёен якчандта системаи координата якчандта вектор тасвир кунем ва бигӯем ки чие. Масалан, инҷа як боша, як, ду. Вектори А. Акнун масалан мо вектори инҷа ду, як дорем. ҳарди ҳамин суммаи ҳамин ду вектор чӣ мешавад? Масалан, вектори А бологиш ҷамъи вектори Б. Агар просто координатаро ҷамъ кунем, масалан, бинашида чӣ буд? Як, ду, ҷамъи ду, як. Координатаи соответствующие ҷамъ кунем, мешавад севу се. Яъне ки се, я тега боло мерем се. Ҷамъи ҳамин ду вектор ҳамин мешавад. Акнун қоидаи ҷамъи векторҳоро ба ду формула ҳисоб карда мешавад. Якташ қоидаи секунҷа мегӯем, дигариш боша қоидаи параллелограмм. Қоидаи секунҷа чиye? Масалан, вектори А дорем, вектори АБ ва БС. Вектори БС-ро направлениеш ҳамин тарафа. Суммашон раҳи кӯтоҳтарина бигӯем. АБ ҷамъи БС баробар ба АС. Яъне ки ду вектора хеле направления хеле доштаро ҷамъ кунем, баробар ба масофаи кӯтоҳтарини байни ҳамин ду вектор, яъне ки А ва С. Агар ки се вектора ҷамъ кунем чӣ мешавад? Масалан, направление сета вектор як хел ай. Ин хел, ин хел. Ҳар семиро ҷамъ кунем, вектори аввалу охир мешавад. Направление ай вектори ай охири вектори якум ба вектори охирон гирад. А, Б, С. Айҷа боша А ҷамъи Б ҷамъи С. Акнун агар ки мо масалан вектори А дорем инҷада, вектори Б дорем инҷада, инҳоро чӣ хел ҷамъ мекунем? Вектори А-ра мемонем, вектори Б-ра боша ҳамин хел параллелни перенос карда аввал инҷа меорем шавад, параллел агар ки ин тараф биёрем, баъд поён мефурорем. Ин мешавад. Яъне ки ин хел тасвириш карда мешавад. Мақсад аввал як вектор дар як
фигура мемонем секунда боша ё параллелограмм боша ба ҷамъ мекунем. Хорошо, ана акнун методи параллелограмм қад чиқа ҷамъ мекунанд вектора? Масалан вектори А дорем ва вектори Б. Самтошон яхелай. Аз суммаи ду вектор баробар ба диагонали параллелограмм. Барои чӣ? Барое ки ин вектори Б-ро ман параллел карда боло оварда метавонам. Мо гуфтем ки суммаи А ҷамъи Б баробар ба вектори вай вектори якумгира аввалаш сар мекунем то охирони вектори дуюмгира. Айҷа ҷамъи Б. Ин ки иҷода агар А боша, А ҷамъи Б баробар А ҷамъи Б. Ин методи секунҷавоб параллелограмм бад. Биён як мисоли осон, якчанд мисол кор кунем. Масалан мо секунҷа дорем. Секунҷаи А, Б, С. Секунҷаи А, Б, С. Ак дарозии АБ-ро медонем ки 3, дарозии BC-ро медонем 4. Бояд мо дарозии АБ ҷамъи BC-ро биёбем. Дӯстони азиз, мо медонем ки направление вектори А ба тарафи Б ба Б бошад тарафи С. Суммашон чӣ мешавад гуфтем? Ай вектори аввала охириш сар карда то вектори аввалиш сар карда то вектори дуюмгира охириш. Яъне ки дарозӣ мешавад. Агар и 3 боша иҷа тарафш 4 боша иҷа 5 мешавад. Яъне ки дарозии баробари 5. Ана акнун BC тари BAC. Масалан вектори АБ дорем. АБ ай А сар карда самтиш тарафи Б. А вектори BA маънош ҳамин ки вектор ай тарафи ай Б сар карда тарафш самти ай. И баробар ба минуси вектори АБ. Яъне ки ҳардуша ҷамъ кунем 0 мешавад. Ана акнун BC мо тарҳи BA. BC тарҳи BA. Ай баробар ба BC ҷамъи BA. ҷамъи AB. Яъне ки баробар ба AC. Ира AB ҷамъи BC баробар ба AC. Ин боша модулиш 5 мешавад. Ана акнун як масъалаи дига. Масалан мо секунҷа дорем. Секунҷаи А, Б. Масалан вектори Б, С ва АС. Миёнаҷои секунҷаро медонем ки вектори X-та. Вай миёнаҷо сар карда поён ба поёна Y. Ана акнун ай миёнаҷо ба ин тараф ифтан дар кор. Масалан ман ира агар ки А штрих гирам, ин боша Б штрих. Ана акнун А штрих Б штрих баробар ба X, вектори X. Ана ки А штрих А баробар вектори Y. Бояд ки А штрих С-ро биёбем. дӯстони азиз, А штрих С боша баробар ба чӣ? Мо медонем ки А штрих ҷамъи А штрих С баробар ба АС. Яъне ки А штрих С баробар мешавад ба АС тарҳи А штрих. Мо ино медонем ки Y А ва АС боша dx. Барои чӣ? Миёнаҷои секунҷа агар вектори X боша, миёнаҷои секунҷа 2 маротиба асоси поёнида хурда. X боша
endi x'miş. Parametre barobar ba dx tarhi y. Bunda mavzui umumiy درباره وکتورها. حالا اکنون شما میتونین کتابی کتابی کلیتینیک بود geometri masala گرفته پرکتیک کنین. problem o'zi yakchand masalaga hal میکنه. Solving problems with vector. Masala yakın. Mesela vektör داشته باشیم. وکتوری AB و AC. چه مساوات 28 را بیاوریم. Просто vektor مساوات 8 برابر 1 تقسیم 2 AB ضرب AC. Векторни произведения. А векторни произведения до вектора برابر 1 تقسیم 2 дарози AB ضرب дарози AC ضرب سینوسی بین اینها. Иначе خیلی اثبات کردن ممکن. یا اینکه وکتور داریم کوردیناتاش مثلا 1 و 2. اگر ضرب 5 کنیم همین وکتورمونو برابر просто 5 و 10 میشه. معنای geometri vektorní произведения do vektora مثلا ضرب دادن معناش همه که یک وکتوری دیگه میشه که پرپندیکولار به هر دیم وکتورها. مثلا векторное произведение до та векторе А Б را بیاوریم. І векторі میشود که перпендикулярные по А و Б. До трехмерные пространства, مثلا векторы А и М координатой и X координаты А, Б, С داره.
Vektori B boşa koordinatı x, y, z. Vektori A zarbi vektori B barabara I, G, K. Determinanti matriseye yakın real I, G, K değilmiş. A, B, S, S'miş. X, Y, Z. Barabarmış o yagun. A ştrih. I cemi B ştrih. G, S ştrih, K. Hadi üstüne aziz yagun masala boşa, sol boşa da payına için. Tutarsın.